шумо дар канали Рутеҷи қарор доред. Мо имрӯз ба шумо як программа маълумот метаҳем. Чӣ тавр почтаи электронӣ сохтан бе регистратсия кардан. ин программа ном дорад Mail ном дорад. ин программа хубиш дар чие ки шумо метавонед дар сайтҳои пулкоркунӣ регистратсия кунед. ва дар ин программа дохилаш ҳазорта миллионта поштаҳои бесплатна дорад. гапа кам мекунем, дар ин Play Market медроем. вақте ки дар ин Play Market дромадем, дӯстони азиз, дар поиски менависем Temp Mail аймада нависандагиай на бировардагиай. дар вақте Temp Mail мезанем, бисёр программаҳо мерояд. ҳамашон хеле программа не ки ман ҳамаша копировать кардам. дидам чем баёша ин программаш беҳтарин ай дӯстон. баъди хай дромадем откриташ мекунем. откриташ ки кардем, рекламаҳош чидан меояд, дар ин вай будроя. хубии программа дар чие ки шумо мегиред времени почта. ягон сайта регистратсия мекунед, бо поштатон алиш мекунед, бо як бор дига давай регистратсия мекунед, бо ягон чи дига дар регистратсия мекунед, тез-тези поштора фортона алиш кардан мегиред. 1 соат регистратсия намекунед, ё ки 10 минут регистратсия намекунед. дар Google ё ки дар Gmail регистратсия намекунед, и сразу мегиред бесплатно дорад дромаш. ба як чиш безебияе ки дар яхе программаҳо ҳамин почта кор намекунад. фақат ба фикрам программаҳо да ана сайто да ҳама сайтошда кор мекунад. ин программаҳо да яхешда кор намекунад, халос. баъди дар ин программа дромадем дӯстон. ина чӣ хеле ки дидаед, ин рақами почтаи шумо мебошад. копировата меҷиқе. шумо вақте копироват карда дар сама сайт вставитш мекунед. баъди вставит карда шумо регистратсия ки карда бояд код биёяд дар почтаи электронитон. баъде ки код омадак вахадияша меҷиқе, ина меҷадад ҳамун код миёи на обновит шекунед. як бор обновит мекунед, ҳамун код миёи ягон чи подтверждит кардан силка миёяд, подтверждитш мекунед. баъди хай почта ки нафоритона дӯстон, онҷада изменит ай мегиред, изменитш мекунед поштатон. поштаи шумо да уже интересный неста, дар хотире ки бисёр чӣ кардагед. баъди изменита ҷиқидан да меҷиқе. дара ки ҷиқида дӯстон, иҷада ин почта номаш алиш мешавад, як номи дига мешавад. на обновити дани гуфтагия подай. пожалуйста, подождите. контракт месте бо бортай мекоя почтаи дига меёвад, тайёр мекунад, мемонад барои шумо. ба фикрам аз сабаби интернет истифоданай. ина дӯстон, чӣ хеле ки дидед, ба фикрам почтаи ман алишидеста. почта алиши дидеам дӯстон. ними қакора ягон кори чи неста. ин программа ганда зурай барои сайтҳои пулкоркунӣ. ман махсус барои пулкоркунӣ гафтесам ки ҳоли айс пас ман ягон чи пас ягон программа пас ман оиди пулкоркунӣ мепартом сайто. через ини почта метавонед ки времени тез регистратсия кунед. чанд аккаунт дошта бошед ҳам пулкоркуниҳо. ман ба ҳамин хотир чӣ кардам. баъде ки хайя чӣ кардем, шумо медроед дар ин тарафи даст чапси хатада инҷада форатона тиёмни режим да мемонед, режими сиёҳ да дӯстон. пони драни фигурҳои ҳамин чиз сиёҳ мешавад. фората мегиред. хай завес астона дӯстон. дар канал обуна шавед, канал дастгирӣ кунед, лайка бижахе подписатсия кунед. иншоалло